Салом алейкум дӯстони азиз, салом алейкум бародарон. Ман ҳастам бо шумо доктор Бероз. Ҳамеша дар сатҳи хонавода бошед. Ҳамарӯза кӯшиш мекунем ки мақсад фаъол боша каналмон, бидоем бо шумо ҳамсӯҳбат шавем. Рости гап аз сабаби кори бисёр, вале ҳамахелам кӯшиш кардастем иншоалло ки бидоем мисол кам-кам эфир алейкум салом доктор пишидик. Хай чо мекунем, ҳаёт пир мешавем. Салом алейкум доктор. Чанд пул пломбаи дандон? Дӯстони азиз, вақте ки барои пломба мегӯед, пломба илтимос ин чизҳоро дар WhatsApp нависед, хубтар мешавад. Вақте ки биромадед, илтимос лайкотонро бигзоред, бисёр хуб мешавад. Лайк гузоштанашон сабаби пешравии видеои мо мешавад ва моро бениҳоят мисол хирсанд мешавем ба лайкотон. Мо мавзӯъро гузоштем савол ҷавоб стоматология ва оператсионе. Салом алейкум бародарон. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ бобои лангари. Ваъда додем лекин наомадӣ. Меомадӣ як иншоалло хуб мешед. Савол ҷавоб дар стоматология ва оператсионе. Бародари азиз, стоматология ва оператсионе нигоҳ кунед бародари азиз. Ҳамарӯза вақте муроҷиатҳо мешавад, ман кӯшиш мекунам ки мақсад савол ҷавоб ё ки барои шумо ягон беҳбудӣ бошад, ягон кори шуморо буд кунем иншоалло. Хоҳ оператсия бошад, хоҳ ки ягон масалан табобат бошад, иншоалло ки ман хизмати шуморо буд кунам. Ҳозир пеш аз эфир даромадам, бисёр бародаро ба ман занг заданд ва гуфтанд ки илтимос мо беморро биёред, вале ман гуфтам ки баъди 30 минут иншоалло. Лагари дӯстои азиз, иншоалло биё, ягон рӯз вақта ҷудо ки биё, иншоалло бениҳоят миннатдор мешавам. Худованд дар кор бурад барот. Омин дӯстои азиз. Аҳмиқа бародаро бобои лангари дӯстои азизи мо, иншоалло ки бачаи хеле қавиирода иншоалло. Хизматш расидаги амода иншоалло. Дар куҷоед доктор? Салом алейкум ака Бероз. Салом алейкум ака Бероз. Ждат дорум лечение навис иншоалло. Лечениеро бародаро кадмеро ки лечениеша нависаги нестам, бидоем дар WhatsApp нависед, мақсад ман лечениеи шуморо нависта равон кунам. Пешравии шумо хурсандии мо иншоалло бародарам. Иншоалло дӯстои азиз. Дӯстои азиз, биё иншоалло ягон масъалае бинем, хуб мешавад. Масалан барои оператсионе ва стоматология ҳар як кадоми мо шумо барои дандон ё ки барои саломатии мо масалан проблемаи ҷиддӣ дорем. Барои мегӯям дӯстони азиз, бародаро, биёем ҳамакаса кӯшиш мекунем, дастгирӣ мекунем. Ҳамин барои мо шумо, пешравии мо шумо. Мисол шумо дигар ҷо занг намезанед, ҳама вақт ба ман муроҷиат мекунед. Мақсад шумо кори шуморо буд кардан мегӯям. Мо ҷо аллакай рафтем маслиҳат кардем 2000 дона, мисол кроссовки ба ҳар як 2000 дона, ба 2000 одам мақсад подарка тайёр кардагем иншоалло. Рӯзои наздик насиб бошад, видеоша мегирем, мепартоем дар каналмо. Ҷо аллакай бародаро харидор мекунед билетҳоро, мақсад 2000 донаи. Ин конкурс нест. Ин конкурс нест. Масалан 2000 донаи 2000 рубли, 2000 дона билет 2000 рубл. Мақсад худат мехаред, дар WhatsApp чекша равон мекунем. Мо масалан дар ҳамон пули равон кардагиро мо оператсионера стоматологиро мехарем. Чизоша масалан аппаратура вақте ки харидем мондем, ҷо аллакай худат иншоаллоҳ ки омадед, табобатото бепул мекунам, стоматологията бепул мекунам. И ёзи со бародаро мана нависаст дар WhatsApp менавоед. Масалан ҳамин касоне ки мебиёнд пеш ман, любой ҷода агар шумо биберед, любой ҷода и ба пул қади кори шумо буд мешавад, бепул кортон буд намешавад. Барои ҳамин бародари азиз, дӯстони азиз, ман барои шумо хотир расон мекунам. Дӯстони азиз, билет фурӯхта аст, билет 2000 дона билет. Мақсад барои табобатотон бепул. Ина марамат беҳтарин шанс
масалан аки ман наметавонам мисол реклама кардан масалан дар дигар каналҳо барои чӣ ки масалан манро дигар хел мефаҳманд, фикр мекунад ки ман шояд ки билет фурӯхтаздам конкурсдору ягон мошин пошинӣ. Ин мошин нестай масалан конкурс барои ҳаётии хитай масалан ҳамин 2000 рублей ватсапдан чек даромад мекунӣ аллакай иншоалло ҷи мо кӯшишҳо ба харҷ дода истодем ки ҳамин корҳои мо тезтарак бишавад. Вале бисёртар мисол ба як одам хинай масалан ман ин корҳоро худам ташкил кардаги ин корҳоро кӯшиш кардаастам иншоалло ман крофизнос гуфта ки пирсо ки масалан ҳамин корҳоро уҷа аллакай мекунам иншоалло. Чизе ки ман гуфтам уҷа аллакай ин кор шида истодааст. Барои ҳамин дӯстони азиз бидоред ақаллан кӯмак кунед дастгирӣ кунед. бениҳоят хурсанд мешудам. Боз як гапи дигарро ногуфта намонад ки рӯзои шанбе якшанбе и ҳатман видеоэфири ман сар мешавад. Масалан ман кӯшиш мекунам барвақттар, вале аз сабаби корҳои бисёр масалан ман як қадар тоқатӣ ҳастам. Мисол ман кӯшиш мекунам ҳамин эфирда бошам. Савол ҷавобтонро дар бораи бемориётон бинависем, бимонем. Иншоалло мо ҷои худро қатъи ба нархҳои арзон то он даме ки билетҳоро мо тамом накунем мақсад бародаро биёянд хидматшон хабар мекунем, лекин ба нархҳои арзон кӯмакшон мерасонем. Бале бародаро бисёртар нописандӣ мекунанд оиди масалан ҳамин коре ки ман ташкил кардаги ҳастам, вале никому интересно гуфта ки пирсо, лекин иншоалло вақте ки ман кушодам ин интерес мешавад. Барои ҳар як адам интерес мешавад. Ақаллан вақте ки мо дуромадӣ дар ин сайт бидорам лайкота бигузор. Лайкта бигузор беҳтарин мешавад. ва чӣ саволое ки бошад дар ватсап ман бидоред бинависед. Иншоалло чӣ хеле оператсияги бошад любой намуд оператсияро ман иншоалло тайёр ҳастам ки ҳамин оператсияро бикунам. алло 98 майда биёд ман ака дар прямой эфири ютуб даем масалан ози чӣ мекунам майда шакар майда дӯстони азиз бахшиши зиёд манро занг задан мақсад бемор уҷа аллакай бемор дорем ҷо бемор норосида бемор аст хай оварда бемор оварда зинда мешавад масалан анам хеле гап хабар барои азиз бидроен саволотро бинависен дар бораи простатит, дар бораи масалан хунук задани гурдаҳо, дар бораи хунук задани масалан мачои пӯзӣ ва дигар узвҳо метавонед саволотро бинависед. Иншоалло бо ҳадди имкон ман саволи шуморо ҷавоб мегардонам. мо агар мисол дар шаҳри Москваский област бошед хидматонро мерасонем. Албатта ки дӯстони азиз вақте ки шумо ман дафар надорам такси пули мо ки пардохт кардем любой ҷо ман мерам хидмати шуморо мерасонам. ин ҳам боз барои шумо як беҳбудӣ барои шумо осонӣ кардаги аст. барои ҳамин дӯстони азиз ҳамавақт дорем подписатсия кунед, дастгирӣ кунед, лайк гузоред. лайк гузоштани шумо ягон хатар надорад ба шумо. барое ки ман духтур ҳастам, ҳамавақт кӯшиш мекунам ки бо шумо дар алоқа бошам. вақте ки ман дар бораи як мавзӯъ вақте суҳбат мекунам уҷа аллакай ин барои ман як такроран мешавад мавзӯе ки мо аллакай дар синни донишҷӯӣ вақте ки дар бораи мисол курсҳои такмили иқтисод вақте гузашта будем инҳо барои ман як такроран мешаванд. боз барои ман хубтар аст. Вале дӯстони азиз касоне ки мисол
духтури уролог, хирург, детский хирург, уролог масалан мекӯбед шаҳри Москва махсус буд аллакай муроҷиат кунед иншоалло ки ман хидмати шуморо хуб мерасонам. Ва гуфтани ҳастам дӯстон азиз ки агар масалан шумо бо ягон бемории вазнин ба шаҳри Москва мебиёед барои табобат кардан ва мисол ягон ҷарроҳиро мисол ҷарроҳӣ кардан марҳамат метавонед шумо ба ман муроҷиат кунед. Ман ягон тавсияи худтон метавонам дар бораи мисол кадом балиста хуб аст, кадом балиста мисол фаъолияти коришон сусттар аст. Масалан ман рекомендатсия хуб дода метавонам иншоалло. Чуноне ки дар шаҳри Москва вақте ки аллакай гуфтугузор мекунем, рафту омад ки мекунем, ин ҳам масалан шоҳидӣ аз он медиҳад ки уҷа аллакай бо худ медонем ки киҳо рафту омади хуб доранд на. Масалан бо тоҷикон, ӯзбекон ва дигар миллатҳои мисол масалан ман дигар миллатҳоро танқид кардаги нестам масалан, лекин баъзан ҳолатҳое мешавад ки масалан балисада меравем тоҷик узбак бошем, масалан ягон хеле нописандӣ мешавад нисбати бародарон. Барои ҳамин дӯстони азиз ҳамавақт кӯшиш кунед, кӯмак кунед, дастгирӣ кунед дар бораи стоматология ва оператсиони муносиб. Дӯстони азиз боз як бор такрор мекунам ки ин конкурс нест. Мо 2000 дона билет дорем, 2000 дона билет масалан мо фурӯхта истодаем. Ин масалан дар баробари фурӯхтан масалан мо 2000 дона ки тамом кишид аллакай мо қатъ мекунем корро ба ҳамон бародарон мисол номнавис кардан мегирем бо худ. ҳама одамон касе фарқ надорад кай ки бибинанд пеши мо аллакай хидматрасонишро бепул мекунем. Масалан боз пулшонро баргардона медиҳем. Аз ҳамин пул масалан чиз мекунем, масалан мо аппаратура ва дигар чизро барои дигар бародароне ки барои мисол ҳамкорӣ мекунанд бо мо, масалан барои мо аппаратураро харида мемонем ва ҳамкорӣ мекунем. Дар ин ҷо агар мо якдигарро дастгирӣ накунем, кӯмак накунем, ҳеҷ кас моро кӯмак намекунад. Барои ҳамин дӯстони азиз ман беҳтарин пешниҳод карда истодам ва дӯстоне ки масалан блогер ҳастанд, масалан метавонем ки масалан як кӯмак кунем, марҳамат агар ҳамкорӣ кунем, агар кӯмак кунем бениҳоят хуб мешавад. Ва вақте ки ман ҳамин корро мисол анҷом додам, вақте ки ман аллакай фаъолияти корим ки хуб кишид, ман умедворам иншоалло ки бо шумо ҳамчун як спонсор шавам. Барои ҳамин дӯстони азиз ҳамавақт дастгирӣ кунед, кӯмак кунед, бисёр хуб мешавад. бовар мекунед намекунед, муроҷиатҳо бениҳоят бисёр ҳастанд. хайр ки мо ҳамин хеле ҳастем ки ҳар як шахсията мо оцениват кардан наметавонем, лекин ин кори нодуруст аст. барои чӣ? Барои оне ки масалан ҳар як инсонро бояд қадриша донистан дар бораи масалан одамизод то муроҷиат накунад бо бародари дигариш вайро характерша ё ки наметавонад гуфтад ки ман он кас масалан то чӣ андоза ҳунари худро хуб нишон додагиаст. ва ҳамин хеле гапи хабар дӯстони азиз, битавонед кӯмак кунед, дастгирӣ кунед. сабаби эфир ба омадаи ман аз он шаҳодат медиҳад ки хайр мо боз канала зинда гардонда истодаем. ва дӯстони азиз шумо дар ҳаминҷо нависед кадом рӯзҳо барои бародарон мақсад ман видеоэфирро сар кунам, чунки дигар бародарон масалан саволу-ҷавобҳои худро менависанд, бисёр хуб мешавад. ман иншоалло омода ҳастам ҳамавақт бародарони тоҷики худро кӯмак кунам, дастгирӣ кунам. ин барои ман ҳам як удоволствие ва ҳам барои бародарони мо як беҳбудӣ, як осоние.
бале дуруст масалан агар ягон бародаре ки мисол спонсорӣ мекард, масалан кӯмак мекард, бениҳоят мо мисол пешравиён бисёр мешуд, вале афсӯс ки ягон спонсорӣ пока надида истодаем. барои ҳамин дӯстони азиз ҳамавақт кӯмак кунед, дастгирӣ кунед. Ин ҳам як пешравии шумо мешавад. Бояд пешравӣ мо без шумо ҳеҷ касем. видеое ки партофта истодаем, ин видеоро масалан аз он шоҳодат мебудем ки шумо бинед ки мо аллакай корҳои хубии худро мақсад мо ҳам қобилияти хубӣ дорем, вале хубиро кардагии худро дар ютуб гузошта истодаем ки бинед. моро то он дараҷа дар кори сай хамид кардан як кас. Так. дар ин ҷо Сулаймон Муродалӣ менависад ки салом духтури Лор дар кор моба ҳаст моба. Бале духтури Лор ҳаст моба. салому алайкум доктор Собири хубӣ иншоалло. алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Худоро шукр мешавад ҳамааш мо сӯзем. барбараҷон дӯстони азиз, вақте ки дар ютуб медорем илтимос дар поини комментария нависед ва лайкҳои худро зиёд кунем. ин боиси пешравии мо мешавад. Якумагием аст ин ки масалан шумо нависед кадом соат кадом вақт қулай аст ки ман масалан ҳамон вақт дар прямой эфир баромад масалан бо шумо ҳамсӯҳбат бошам. ин ҳам бисёр хуб мешавад. ва ҳар як видеое ки ман мегузорам илтимос бироед лайк гузоред, бисёр хуб мешавад. ва дӯсти азиз Муслимҷон, доктор дандонро беҳтарин мешавад. номери телефони ман 015 390 32 68. медорем ватсап сохранить кунед. кадом яки мақсад дандон кандан пломба кардан инвай иншоалло ки пломба мекунем. ҳама корҳо иншоалло бо нархҳои арзон. так. дӯстони азиз, аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш дорам ки илтимос дар ҳаққи мо дуоро фаромӯш накунед. дуои шумо ҳамавақт иншоалло ки мустаҷоб мешавад. ва вақти донишҷӯи ман масалан як бародар ба ман кӯмак кардагӣ буд. албатта ки мисол бародар мақсад мисол ба ман тариқи қарз кӯмак кардагӣ буд, вале ман бояд ҳамин қарзое ки мақсад кардагӣ будам бояд инҳоро баргардонам он бародарро. масалан ҳар як зарплатаи худро масалан бироро ман айбдем
در حق مدارا فراموش نکنید. همه کوشش میکنیم انشاءالله که در خدمت شما باشم. انشاءالله که من دکتر هستم. انشاءالله من دیگه غیر در دکتری یگان کاری دیگه کردن نمیتونم و همه وقت شما رو کوشش میکنم کمک برسونم. در کار نیست پیش دیگر مثال ملت رفتنی همه وقت من کوشش میکنم که در خدمت شما باشم. دیگر 915 +7 915 398 32 68 915 398 32 68 واتساپ داده خوب میشه. او چو که دیگه او زیاد یادم او ماشین او او زیاد. دوستان عزیز لایک رو بذارین، فراموش نکنید در کانال ما رو دستگیر کنید، بسیار خوب میشود. اونجا که با شما خیر خوش میکنیم. این معمولا با شما دکتر بیروز همیشه تنسیت خونه باشیم. ما انشاءالله که چیز میکنیم بیمار رو نبینیم باز صحبت میکنیم انشاءالله. همیشه تنسیت خونه باشیم.